ман таваллуд ёфтани худро аз шумо хоҳиш накардам. ман ба ин ҷаҳон ба ихтиёри худ наомадам. ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. шуморо дар барномаи мо таҳти унвони ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. мо имрӯз мавзӯи хеле муҳимро баррасӣ мекунем ва боварӣ дорем ки он аз аҳамият холӣ нест. номи мавзӯи имрӯзаи мо фарзанди сипосгузорро чӣ тавр ба воя бирасонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо равоншиноси бо таҷриба Нӯшин ҳастанд. ассалому алайкум Нӯшин, хуш омадед ба барномаи мо. салому алайкум Фархунда, ташаккур барои даъвататон. фарзандон аз ҳама ҳадияи азизтарин ва арзишмандтарине ҳастанд ки худованд ба мо ато кардааст. вақте ки кас фарзанддор мешавад, ӯ хушбахттарин инсон дар ҷаҳон аст. падару модар кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд то фарзанди меҳрубон, оқил ва наҷибро ба воя бирасонанд. вале мутаассифона на ба ҳар яки мо ин муяссар мегардад. дар мавриди тарбияи фарзандон мушкилиҳои зиёд пеш меоянд. суолҳои зиёде пайдо мешаванд ки мо кӯшиш мекунем ба онҳо посух дарёфт кунем ва шабҳои зиёд бехобӣ мекашем. суолҳои зиёди чӣ тавр фарзанди наҷибу олиҳимматро ба воя бирасонем. мо худ ва саломатии худро дариғ надошта фарзандони худро ҳамчун гул бо меҳрубонӣ ва муҳаббат ба воя мерасонем. вале мутаассифона онҳо на ҳамеша дар ҷавоб чунин муҳаббату ғамхориро нисбати мо нишон медиҳанд. фарзандон эрка, инҷиқ ва худписанд ба воя мерасанд. ба таври кӯтоҳ гӯем бадахлоқ. сабаби ин дар чист? мепурсем мо аз худ. охир мо кӯшиш кардем ҳама корро дуруст анҷом диҳем то фарзанди мо худро бадбахт ҳис накунад. ӯ ҳамеша ҳама чизи беҳтаринеро ки мо ба пайдо намудани он қодир будем соҳиб буд. мо дигар имконият надорем. мутаассифона мо бояд иқрор шавем ки аз фарзандони худ чунин суханонро мешунавем. ман чизе аз шумо қарздор нестам ва нисбат ба шумо масъулияте бардошт надорам. ман таваллуд ёфтани худро аз шумо хоҳиш накардам. ман ба ин ҷаҳон ба ихтиёри худ наомадам. духтарҷонам, ману падарат барои хушбахтии ту ҳама корҳоро кардем. он корҳоеро ки шумо барои ман кардед, шумо бояд мекардед. муҳтарам Нӯшин, мехоҳем фикри шуморо оиди ин мавзӯъ бишнавем. фарзанди сипосгузорро чӣ тавр ба воя бирасонем? аз чӣ шурӯъ кунем? аз чӣ шурӯъ кунем? аз худамон шурӯъ кунем, аз волидайн, аз калонсолон. ва пеш аз ҳама бояд худи волидайн сипосгузор бошад. бояд мо масалан вақте ки кӯдак ба мо кӯмаке мерасонад ва ё худ хоҳиши моро иҷро мекунад, ҳатман калимаи сипосгузориро ба ӯ бигӯем ва таҳлил намоем ки дар тӯли рӯз мо чанд маротиба ин калимаро истифода мебарем. ин хеле муҳим аст. хуб мешуд ки волидайн масалан бо бозиҳои махсус ин хислатро дар кӯдак тақвият бидиҳанд. масалан дафтарчаи тартиб диҳанд. вақте ки мо ба ягон тарафхона мерем, онҷо дафтарчаи шикояткунӣ аст. метавон барои кӯдакон як дафтарчаи сипосгузориро дар хона кушод. масалан вақте ки онҳо мехоҳанд ба як нафаре хубӣ кунанд, сипосгузорӣ кунанд, барои чӣ не дар онҷо қайд кунанд. ин хеле хуб аст барои кӯдак. дар кадом ҳолатҳо ҳа бигӯем ва дар кадом ҳолатҳо не? медонед Фархунда, волидайн фикр мекунанд ки вақте ки хоҳишҳои фарзандони худро бечуну чаро иҷро мекунанд ва ҳамеша ба онҳо ҷавоби балеро медиҳанд, онҳо хушбахт мешаванд. вале дар асл чунин нест. як нозукии бисёр инҷо вуҷуд дорад ки қонеъ кардани ҳамешаи талаботи фарзанд, қонеъ кардани хоҳишҳои ӯ баъзан вақт ӯро худхоҳ тарбият мешавад. ӯ худхоҳ мешавад. ӯ фикр мекунад ки ҳама чӣ барои ӯ аст ва падару модар бояд талаботҳои ӯро қонеъ гардонанд. вале мо набояд фаромӯш кунем ки бо доиман
қонеъ кардани талаботи фарзанди худ, хоҳишҳои худ мо наметавонем ӯро ба зиндагии ояндаи ӯ омода созем. Зиндагӣ на ҳамеша бо нақшҳои пеш меравад, зиндагӣ пастубаландиҳои зиёд дорад ва муҳим аст ки волидайн дар захираи луғавии худ ҳиссачаи инкории неро низ ҷо гузоранд. Ин аз манфиат холӣ нест, ба хотире ки ин ба кӯдак ёд медиҳад ки баъзан вақт ӯ бояд тоқат кунад, баъзан вақт ӯ метавонад масалан аз баъзе хоҳишҳои талабҳои худ масалан рӯ бигардонад ба хотири манфиати хонавода, ба хотири манфиати нафари дигар. Оиди бехатарии кӯдак доиман гуфтан лозим аст ки барои чӣ мо намегӯем. ин чӣ сабаб дорад? Вақте ки мо бо далел ба кӯдак инкор мекунем, рад мекунем чизеро, ин хубтар қабул карда мешавад аз тарафи кӯдак. ва ин хуб аст, ин як таҷрибаи хуб аст. Кӯдак метавонад ба зиндагӣ омода шавад, ба рӯйдодҳои зиндагии худ омода шавад. дар куҷо ҳад гузорем? хуб, тарбияи кӯдаки хушахлоқ ин ҳамеша риояи мувозинат байни ду зиддият аст. Яъне муҳаббат ба кӯдак ва масалан иҷозат надодан ба чизе, ё ки худ сахтгир будан ва дар айни замон меҳрубон будан аст. Ва ин масалан баъзан вақт ба чизе бале гуфтан ва ба чизе рад кардан. Ва ин хеле муҳим аст дар тарбия. Масалан маҳдудият гузоштан муҳим аст ва ҳатто зарур аст барои кӯдакон. Зеро ин ба психикаи кӯдак аслан зарар намерасонад. Ин манфиат дорад баръакс. Кӯдак мефаҳмад ки баъзе чизҳое ҳаст ки сарҳади худро доранд, ҳадду ҳудуди худро доранд. Кӯдаке ки бо фаҳмиши дурусти маҳдудиятҳо ба воя мерасад, масалан ва мефаҳмад ки чӣ иҷозат дода шудааст ва чӣ иҷозат дода нашудааст, ӯ дар ҷамъият зудтар ҷои худро пайдо мекунад. Бо мардум зудтар унс мегирад, дӯст пайдо мекунад. Тавсеҳот дода мешаванд ки маҳдудиятҳоро масалан мувофиқи сину соли кӯдакон гузоштан лозим аст. Ин хеле муҳим аст. Баъд аз ин бо хонавода маслиҳат кардан дар кор аст. Зеро ҳастанд муносибатҳои дустандартӣ дар ҷое ки модар розӣ аст ва ҷое ки падар розӣ нест. Ин ба зиддият оварда мерасонад ва хеле муҳим аст вақте ки маҳдудиятҳо гузошта мешаванд дар оила дар бораи ин чиз суҳбат биронанд, маслиҳат кунанд ва розӣ бошанд ба ин маҳдудиятҳо. Ва муҳим аст ки кӯдак дарк кунад ки ба кадом далел ин маҳдудиятҳо гузошта шудаанд. Ин хеле муҳим аст. ҳамдард будан ва ҳамдардӣ карданро ба фарзанд чӣ тавр омӯзонем? Хеле муҳим аст ки инро бо намуна, бо як ибрати худ будан волидайн ба фарзанди худ омӯзад. Вақте ки волидайн ҳамдард буданро ба фарзанди худ меомӯзад, бо рафтори худ, бо гуфтори худ, бо кирдори худ, ин хубтар аз худ карда мешавад барои фарзанд. Ва ин чиз масалан пеш аз ҳама дар оила ба вуҷуд меояд вақте ки кӯдак ба додари худ ҳамдардӣ мекунад, кӯмак мекунад. Ӯ ҳис мекунад ки аз ӯ хурдсолтар аст ва ӯ бояд ба ӯ кӯмак бирасонад. Ӯ бузургтар аст. ё ин ки вақте ки мебинад ки модараш дар корҳои хона масалан бо кор сарозел шудааст, ба ӯ кӯмаке мерасонад. Эмпатия як қобилияте аст ки имконият медиҳад ки шахс худро дар тарафи муқобил ҳис кунад. Вақте ки бо як нафари ҳодисае рух медиҳад, инсон худро дар ҷои ӯ мегузорад ва ҳамдард мешавад бо ӯ. Ин қобилиятро дар кӯдак рушд кардан дар кор, инкишоф додан дар кор. Бо кӯдак оиди ҳамдардӣ суҳбатҳо гузаронидан дар кор. Ва масалан имрӯзҳо мо зиёд мешунавем ки як оилае ба як нафари дигар кӯмаке мерасонад. Ё ин ки барои чӣ не ба кӯдаки худ бигӯем ки биё масалан бозичое ки ту дигар бозӣ намекунӣ, ба ту лозим нестанд, ба як нафар дигар тақдим кунем ки он чизро надорад, ё ин ки имконияти пайдо кардани ин чизро надорад. Ва ман боварӣ дорам ки дар оилаҳои мо ин намуди қобилият зиёд рушд карда мешаванд. Зеро мо аз хурдӣ, ин дар як расму одати мо аст ки ба як нафар дигар кӯмак кунем, ба ниёзмандон кӯмак расонем, ба нафаре ки ба ин чизҳо эҳтиёҷ дорад масалан як дастиёрӣ кунем. Ва ин як хислати хуб аст ва агар инсон ин хислатро дошта бошад, ман фикр мекунам хушбахттар мешавад. чӣ тавр ба фарзанд на танҳо гирифтан, балки ба дигарон доданро низ ёд диҳем? бешак ҳар як волидайн мехоҳад барои фарзанди худ беҳтаринҳоро муҳайё кунад ва ҳамеша кӯшиш мекунад ки
хоҳишҳоеро ба ҷо биёрад ва ба ӯ як чизе ҳадия кунад. Доима кӯдак ҳис мекунад ки ӯ дар чӣ мегӯянд дар маркази диққати волидайни худ ҷойгузор аст ва ҳар чизе ки мехоҳад қабул мекунад, мерасад. Ин хуб аст аз як ҷиҳат, вале мутаассифона мо баъзан вақт фаромӯш мекунем бо ҳамин муҳаббати худ, бо хоҳише ки фарзанди мо хушбахттар аз мо бошад, ҳар чизе ки мо надоштем ӯ дошта бошад, мо фаромӯш мекунем ба ӯ ёд бидиҳем ки ӯ бо дигарон низ бояд масалан онҳоро ба инобат бигирад ва тақсим кунад. Масалан дар ин ҷо агар мо мисол биёрем, масалан муносибати як кӯдакро бо бародарони худ, хуб мешуд ки вақте ки ба кӯдак як ширинӣ тақдим мешавад, падар ё ин ки модар бигӯяд ки биё бо бародарат тақсим кунем, бародарат низ чунин шириниро дӯст медорад ва ана дар анамин поя шурӯъ мешавад ёд гирифтани додан. Яъне кӯдак дарк мекунад ки баъзан вақт бо ҳамсафари худ, бо як нафаре ки бо дӯсти худ барои чӣ мо ҳиссагузорӣ накунем, масалан барои чӣ мо бо ӯ ҳам бо як чиз масалан бо чизи худамон ба ӯ низ надиҳем. Кӯдак бояд дарк кунад ки бо масалан як чизро ба як нафаре додан ва ё ба як коре ёрдам кардан, кӯмак расондан, ӯ метавонад зиндагиро тағйир бидиҳад, зиндагии худро, зиндагии нафаре ки ба ӯ кӯмак карда мерасонад. Дар ин ҷо хуб мешуд ки агар кӯдакон аллакай дар як синну соли муайян ҳастанд, ба корҳои волонтёрӣ ҷалб кунем. Аз ҷумла масалан корҳои волонтёрӣ ки бемузд ҳастанд ва ин қадар муҳимият доранд дар зиндагии кӯдак, ки ӯ масалан дар ин ҷо боз ҳамон чизое ки мо гуфта гузаштем, ҳамдард будан, кӯмак кардан, як нафари дигарро ҳис кардан ва ин хеле муҳим аст. иззату эҳтиром карданро ба кӯдак чӣ тавр ёд бидиҳем? Эҳтиром ин худ як муносибате аст ки аз тарафи як инсон ба инсони дигар гузошта мешавад ва дар ин ҷо масалан эҳтиром гузоштан ба шаъну шарафи ӯ, ба хоҳишҳои як нафари дигар, ба чӣ мегӯянд эътиқоди як нафари дигар мебошад. Ва албатта гуфтан дар кор ки ҳар як оила расму русуми худро дорад ки дар он ҷо эҳтиром низ инъикос мегардад. Эҳтиром дар як ҷои холӣ ба вуҷуд намеояд. Эҳтиром дар оила, дар муносибати падару модар ба аъзоёни оила ба вуҷуд меояд. Вақте ки дар худи оила эҳтиром набошад, эҳтиром аз куҷо ба вуҷуд меояд? Ин хеле муҳим аст. Агар мо бихоҳем ки фарзанди мо эҳтиром дошта бошад, иззат дошта бошад ба мо бояд худи ӯро эҳтиром кунем. Мо бояд ба кӯдак эҳтиром гузорем, ҳамчун шахсиятро қабул дошта бошем. Бале ӯ кӯдаки мо аст, мо ӯро тарбия кардаем, вале ин маъноеро намедиҳад ки ӯ масалан як шахсият нест. Ва ин хуб аст дар намунаи хуб будан. Бояд гуфт ки ҳар як хислат, ҳар як масалан чӣ мегӯянд, ҳар чизе ки мо мехоҳем дар фарзанди худ бинем, пеш аз ҳама бояд дар худ дошта бошем ва баъд онро аз фарзанди худ талаб кунем. Ва ин танҳо бо ибрати хуб будан, бо як намунаи хуб будан ба кӯдак дода мешавад. Кӯдакон оинаи моанд, онҳо аз мо дур намераванд. Ба ҳамин хотир танҳо болои худ бояд кор кунем. нишини муҳтарам, раҳмат барои ташрифатон ба барномаи мо. саломат бошед Фархунда, ташаккур ки даъват кардем ба барномаи худ. Як чизро фаҳмидан лозим аст, ки ба воя расонидани фарзанди меҳрубон, ғамхор ва олиҳиммат ин амали тасодуфӣ нест. Ин танҳо хизмати падару модари ӯст. волидони худро дӯст доред ва онҳоро қадрдонӣ намоед. ба канали мо бипайвандед ва шарҳу изоҳи худро нисбати ин мавзӯи хеле муҳим ба мо бинависед. хайр то вохӯрии оянда.